ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, ҷарроҳ, уролог ва андрологи клиникаи Yoramед. Имрӯз 2 июни соли 2024 сол аст ва аллакай тобистон шурӯъ шуд. Барои ҳамин тасмим гирифтем ки дар бораи арақкунӣ аз ҳад зиёди бадан суҳбат кунем. Оиди зарари кондитсионерҳо низ суҳбат мешавад, оиди истифодаи дурусти антиперспирантҳо низ суҳбат мешавад ва оиди чанд маротиба бояд шумо дар як рӯз оббозӣ кунед ва чӣ гуна, то ин ки яъне зарар набинед. Оиди ин низ суҳбат мешавад. Дӯстони азиз, ҳатман дар зери ҳамин навор нависед ки шумо чанд маротиба дар як рӯз оббозӣ мекунед. хуб дӯстони азиз, мехоҳам пеш аз шурӯъи мавзӯъ як эълони муҳимро барои шумо расонам. рӯзи 6 июн, яъне якчанд рӯз пас, ман ба Федератсияи Русия ба шаҳри Москва сафар дорам ва оное ки мехоҳанд ба назди ман барои консултатсия биёянд, то рӯзи 6 марҳамат имконият доред биёед. Рӯзи 8 июн дар Москва ман дар як вохӯрие даъват шуда гастам ба ҳайси спикер. Яъне ман дар он ҷо дар мавзӯи инвеститсия дар соҳаи тиб баромад мекунам ва дар назди шахсоне ки аллакай дар соҳаи дигар соҳаҳо муваффақ шуда гастанд. дӯстони азиз, агар шумо низ мехоҳед дар он конференсия иштирок кунед, дар он ҷамоат аниқтараш иштирок кунед, дар он вохӯрӣ, метавонед ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед нависед, занг занед, номнавис кунед ва марҳамат биёед. рӯзи 8 июн дар он ҷо вомехӯрем. вале дӯстони азиз, мутаассифона имконияти қабули беморонро надорам, чунки сафар кӯтоҳмуддат мешавад ва ман боз бояд баргардам ва корро дар ин ҷо давом диҳем, ба хотире ки ҷарроҳиҳо бениҳоят зиёд ҷамъ шуда гастанд. хуб, биёед мегузарем ба мавзӯи асосӣ. арақкунӣ аз ҳад зиёди баданро, дӯстони азиз, дар забони тиб гипергидроз мегӯянд. ва оё шумо низ аз ҳамин чиз шикоят доред ё ин ки не, ҳатман дар зери ҳамин навор нависед. барои ман бениҳоят шавқовар аст ва яъне статистика барем ки чанд нафар аз ин чиз азият мекашанд. хуб дӯстони азиз, гипергидроз яъне арақкунӣ аз ҳад зиёд ба ду нав ҷудо мешавад. якум локализований ва генерализований. Локализований гуфта яъне як қисми бадани шумо арақ мекунад, масалан рӯй, кафи даст, кафи пой ё ин ки таги каш. ва генерализований бошад, дӯстони азиз, вақте тамоми бадани шумо арақ мекунад. аз ҳад зиёд дар назар дорам. дар як рӯз одамизод аз ним литр то 1 литр метавонад ки арақ кунад, агар шумо ягон машқ накунед ё ин ки ба варзиш машғул набошед. албатта дар ин ҳолатҳо шумо метавонед зиёдтар арақ кунед. ва ҳолати локализований гуфта, ҳолатеро чӣ хеле гуфтам, як қисми бадан вақте арақ мекунад бисёртар генетикӣ аст, яъне метавонад пуштӣ бошад, авлодӣ бошад ва ин метавонад дар шумо ягон мушкилӣ эҷод накунад. вале бояд ки бӯи ғализ надошта бошад. ин ҳам бениҳоят муҳим аст. бӯй аз худи арақ кардан, дӯстони азиз, бӯй намекунад. арақи бадани мо бӯй надорад. танҳо ҳамун бактерияҳое ки дар пӯст ҳастанд ба қавле мепӯсанд, вайрон мешаванд, барои ҳамин бӯи ғализ мебарояд. ва генерализований бошад, яъне вақте тамоми бадани шумо арақ мекунад, бисёртар дар ҳолате рух медиҳад ки шахс ягон беморӣ дошта бошад. бемориҳое ки метавонанд ба ин мушкилӣ биёранд, ин метавонад бемории қанд бошад, диабет, метавонад туберкулёз бошад, метавонад гипертиреоз бошад, яъне мушкилӣ дар ҳадуди сипаршакл, метавонад истифодаи баъзе доруҳо, антидепрессантҳо, яъне барои системаи асаб, оное ки психотерапевтҳо менависанд, оно ҳам метавонад сабаб шавад. ва баъзе мушкилиҳо мутаассифона бо алоқаманд бо бемориҳои онкологӣ. вале албатта шумо ташвиш нашавед, дар 99% бемории онкологӣ нест. хуб, биёед дӯстони азиз, акнун дар бораи ҳалли ин мушкилӣ суҳбат мекунем. агар шумо зиёдтар арақ кунед, масалан тагикаши шумо агар зиёд арақ кунад, шумо аз чанд роҳҳо метавонед ки истифода кунед. хуб, якум, шумо метавонед аз антиперспирантҳо истифода кунед. антиперспирантҳо мифҳо бениҳоят зиёд ҳастанд ки метавонад якчанд зарарҳо дошта бошад, бале зарар низ дорад, вале агар шумо онро дуруст истифода кунед, метавонед ки зарар набинед. хуб, антиперспирантҳо, яъне оное ки шумо истифода мекунед барои арақ накардани бадан, аслан ба ду қисм ҷудо мешавад. якум қисм ин антиперспирантҳое ки таркибашон алюминий дорад ва дуюм қисм бошад антиперспирантҳое ки таркибашон алюминий надорад. фарқи ино, дӯстони азиз, дар ин аст ки агар шумо бадани шумо зиёд арақ кунад, шумо метавонед аз антиперспирантҳое истифода кунед ки таркибашон алюминий дорад. ман суратҳои онҳоро дар рӯи экран мегузорам, яъне сифати хубашонро дар назар дорам. ва ино ҳамун порҳое ки, яъне ки ҳамун сурохиҳое ки арақ пайдо мешавад, онҳоро маҳкам мекунанд ва шумо метавонед ки кам арақ кунед. ва дуюм намуди антиперспирантҳое ки ман гуфтам, оно алюминий надоранд таркибашон, барои ҳамин оно зиёдтар барои нест кардани бӯй истифода мешаванд. яъне шумо онҳоро истифода мекунед, шумо арақ мекунеду лекин бӯяш кам мешавад.
барои ҳамин шумо бояд дуруст истифода кунед. Шумо арақ шумо яъне зиёдтар бӯй мекунад ё ин ки шумо зиёд арақ мекунед, бояд шумо дуруст истифода кунед. дуюм роҳ ин роҳи иёнафарез аст. вақте шумо қисми бадани худро ё ин ки пой бошад ё ин ки даст бошад ба об ворид мекунед ва аппарате аст ва бо токи паст яъне токи электрикии паст ба ҳамон бадани шумо яъне ток равон мекунад ва шумо метавонед ки камтар арақ кунед. ва чанд чизҳои дигар истифода мешавад албатта дар ин ҳолатҳо. ва инчунин агар ки барои таги каш бошад, оно барои худ як гӯем насадкаҳоеро доранд ки бениҳоят қулай аст барои истифодабарӣ. сеюм роҳ дӯстони азиз ин симпатектомия аст. яъне ин як види гӯем як намуди ҷарроҳӣ аст ки торҳои асабҳое ки ба ҳамон қисмҳои зиёд арақ мекардагӣ мераванд, онро мебуранд ва шумо метавонед ки кам арақ кунед. вале бояд гуфт ки симпатектомия дӯстони азиз боз компенсаторна. ҳамон арақкунӣ ки ҳамон қисми бадани шумо масалан таги каши шумо мекард, ҳамин арақкунӣ бошад аз дигар қисми бадан сар мешавад. барои ҳамин инам мутаассифона тавсияи 100% дода намешавад. ба ҳар гуна яъне рекламаҳо бовар накунед. инам метавонад хатарҳои худро дошта бошад. чорум роҳ ин ботулина токсин аст. яъне як токсине аст, истифода мекунанд махсусан косметологҳо ва ба ҳамон қисмҳое ки зиёд арақ мекунанд, масалан таги каш ё ин ки дигар ҷое бошад, ҳамон қисм равон мекунанд ва шумо камтар арақ мекунед. вале инам метавонад барои шумо муваққатан кӯмак кунад. зиёдтар аз 4 моҳ дар назар дорам то 1 сол. панҷум роҳ дӯстони азиз ин вайронкунии ҳамон худи ғадудҳое ки яъне арақ ҳосил мекунанд бо роҳи липосаксия ё ин ки истифодаи баъзе лазерҳо. ва шашум роҳ бошад ин поведенческая терапия аст. яъне шумо бояд рафтори худро дигар кунед. яъне ҳангоми каме асабонӣ шудан бояд шумо контрол кардани бадани худро ёд гиред ва агар шумо ором шавед, ором бошед, шумо метавонед ки арақ накунед. ва бисёриҳо аҳамият додагӣ бошед, вақте ягон асабӣ мешаванд, ягон мушкилиҳо мешаванд, зиёдтар онҳо арақ мекунанд. барои ҳамин дӯстони азиз, роҳҳояш бениҳоят зиёд аст, вале ин роҳҳои ҳалли мушкили арақкунии локализованӣ буд. яъне вақте як қисми бадани шумо арақ мекунад, яъне кафи даст, рӯй ё ин ки таги каш. вале агар генерализованӣ бошад, яъне вақте тамоми бадани шумо арақ мекунад, дӯстони азиз, ҳатман дар ин ҳолат шумо бояд назди духтур терапевт равед ва муайян кунед ки барои чӣ бадани шумо зиёд арақ мекунад ва муроҷиат кунед, бинед ки дар организми шумо чӣ рафта истодаст. чӣ хеле гуфтам, сабабҳои арақкунии зиёди бадан, яъне тамоми бадан вақте арақ мекунад, бениҳоят зиёд ҳастанд. ман аллакай сабабҳои онҳоро номбар кардам. вақте сабаби онро шумо бартараф мекунед, шумо метавонед дигар арақ накунед. хуб дӯстон, акнун ки тобистон шурӯъ шуд, зиёд суолҳо дар бораи кондитсионерҳо аст. бале агар онро шумо нодуруст истифода кунед, шумо метавонед ки бемор шавед. барои ҳамин ман барои шумо тарзи дурусти истифодаи онро мефаҳмонам. ҳеҷ гоҳ температураи онро, ҳарорати онро аз 22 градус паст накунед. 22 то 25 градус бояд бошад, чӣ дар хона ва чӣ дар автомобил бошад. ва ҳатман дар автомобилҳо, масалан агар вақте шумо онро гирон мекунед, яъне дар мегиронед, ҳатман бояд якбор тирезаҳои автомобилҳоро кушоед, то ин ки гӯем ҳавои тоза дарояд ба дохили ҳамон салони автомобил. ва инчунин бояд ки пасти бад намонед, ба хотире ки вақте пасти бад мемонед ва шумо аз ҳамин пастӣ як бора ба гармӣ мебароед, аз мошин бошад ё ин ки аз хона, дар шумо метавонад термический стресс рух диҳад ки ба ҳар гуна бемориҳо ва ҳолатҳое меорад ки шумо худро хуб ҳис намекунед. дӯстони азиз, барои ҳамин онро дуруст истифода кунед. ва инчунин ҳамон потоки ҳавое ки ҳаст бояд гӯем рост ба рӯи шумо, ба бадани шумо набошад, ҳатман ба дигар тараф, яъне ки равона бошад. бояд ин бениҳоят муҳим аст. ва ҳатман тез ҳамон филтрҳое ки дар ҳамон кондитсионерҳо аст, ҳатман онро бояд шумо тез тоза кунед, ба хотире ки вақте муддати тӯлонӣ дар он ҷо меистад, чанг мегирад ва бисёр бактерияҳо дар он ҷо ҷамъ мешавад. ва вақте шумо онро нафас мегиред, ба бемориҳои аллергикӣ ва инчунин дигар бемориҳои инфексионӣ метавонед гирифтор шавед. агар шумо кондитсионерро дуруст истифода кунед, дар шумо метавонад ягон мушкилӣ рух надиҳад. дӯстони азиз, хуб, суоли маъмуле ки зиёдтар дар комментарияи ман омадагӣ ҳастанд, оиди зиёд оббозӣ кардан аст. мегӯянд ки зиёд оббозӣ кунӣ ба бадани шумо зарар дорад. бале дӯстони азиз, аз ҳад зиёд оббозӣ кардан ба бадан зарар дорад. ба хотире ки пӯсти бадани мо, дӯстони азиз, худаш хосияти худро намнок нигоҳ доштанро дорад. ва вақте шумо зиёд оббозӣ мекунед, ҳамон об, яъне агар махсусан оби гарми бад бошад, метавонад ҳамон чарбое ки бадани моро нарм нигоҳ медорад, яъне намнок нигоҳ медорад, онро мешӯяд ва пӯсти бадани шумо хушк мешавад.
барои ҳамин мо духтурон тавсия медиҳем ки дар як рӯз як маротиба зиёд оббозӣ накунед. Метавонед қисмҳои бадани худро шӯед, ягон мушкил нест дӯстони азиз, таги кашро мешӯед, таҳорат мекунед, ягон мушкил нест, вале оббозӣ кардан дар як рӯз як маротиба бо оби ширгарм кифоя аст. Ва инчунин аз ҳар гуна собунҳое ки химикат бисёр доранд истифода накунед, онҳо ҳам зиёд зарар доранд. Собунҳои оддиро истифода кунед дӯстони азиз, ва инчунин собунҳое ки зидди бактериявӣ аст, онҳоро истифода накунед, агар ба шарте барои шумо духтур тавсия додагӣ набошад. Бадани мо худаш, пӯсташ қобилияти беҳтарин барои намнок ва хуб нигоҳ доштани пӯстро дорад дӯстони азиз, ва баъзе микробҳое ки дар пӯсти бадани мо зиндагӣ мекунанд бениҳоят вазифаҳои муҳими организмро иҷро мекунанд. Вақте шумо онҳоро мешӯед, шумо яъне ҳамун иммунитети пӯстӣ барьери якумро вайрон мекунед ва шумо метавонед тез бемор шавед. барои ҳамин дӯстони азиз бояд ин чизро низ назорат кунед. дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. ҳатман дар ҳамин мавзӯъ агар ягон суолҳо бошад ё умуман чӣ саволе бошад, метавонед дар зери ҳамин навор дар комментария нависед. Ин навор фикр мекунам барои шумо бояд писанд омада бошад. ҳатман ба ёру дӯстони худ равон кунед, лайк гузоред ва инчунин комментария фикри худро нависед ва ҳатман ба шабака агар обуна нашуда бошед, обуна шавед. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.